салому дуруди бепоин мегӯем ба ҳамаи тамошобинони телевизиони Салом. Инак барномае ки писанди ҳамагон шуд, яъне барномаи як ба якро боз манзури шумо мегардонем. Ҳама ташнаи барнома як ба як шуданд ва меҳмонон низ бениҳоят зиёд шуданд ва имрӯз қадамҳои худро ба студияи Салом ТВ ниҳоданд ду бародари гиромиқадри мо, ду он сарояндае ки бо таронаҳои худ моро шод мегардонанд. Яке Абдураҳмон Нурматов, гурӯҳи Шоҳин, чун солисти гурӯҳи Шоҳин, ва инчунин бародари азизи мо Умарҷон Қобилов, ки таронаҳои бениҳоят хуб доранд. Хуб, тӯли он вақтое ки дар назди оинаи нилгун мешавед, мо ба шумо ваъда медиҳем ки вақти мо чоқ, яъне ки бо хушрӯй мегузарад ва хандаҳо хело ҳам хуб мешавад. Ба шумо тамошои хушро таманно дорем ва бо Салом ТВ буданро фаромӯш насозед. хуб, мегузарем ба шиносшавӣ, чун агар ки нафароне ҳастанд ки аз хотир бароварданд ки ҳастем мо. Зафарҷон Ғоибов ҳастанд чун робии барномаи як ба як ва имрӯз боз мегӯям меҳмонони олиқадри мо. Акои Абдураҳмон хуш омадед, акои Умарҷон Қобилов хуш омадед. Ва сухан ба шумо дар оғози барнома, чун аз мо калонтар ҳастанд, мо иззату эҳтиром мекунем. Ташаккури зиёд. Ман аввало барои телевизиони Салом миннатдорӣ баён мекунам, ки моро ба ин барнома даъват намуданд. Барои тамом мухлисони худ саломи худро мерасонам. Барои ҳамаи шумо бо телевизиони Салом бимонед ва истироҳи хушро таманно мекунам. Барои ҳамаи тамошобинон аз ҳамаи шумо узр мехоҳем ки агар ки имрӯз чӣ наметавонед, боварӣ надоред. Як ба як тарсида истодан. Барнома як ба як тарсида. Ман хоҳиш намешавам ҳар дуи шумо як ба як. Каме албатта чун акои Абдураҳмонро медонем хоксор инсон ҳастанд, лекин хоксортар боз Умарҷон ҳастанд. Ваҳро худо хоҳад назм мешавад, барномаро метасмонем. Чун тӯйҳоро метасмонед ку Умарҷон қатӣ. Умарҷон, бародари азиз, хуш омадед ва сухан ба шумо. аввало ассалому алайкум ба тамоми мардуме ки моро тамошо мекунанд. ҳамеша мардумон шод бошанд, сарбланд бошанд. Дар охир ман гуфтаам ки аз телевизиони Салом ба тамоми мардуми сарбландон салом мерасонам. Саломат бошед. Салом ин саломатӣ аст. Бениҳоят он нафаре ки калимаи саломро интихоб кард ба телевизион ва радиои Салом ташаккур мегӯям ки ба Фаруқ Ёрматов. Саломат бошанд ва он нафароне ки дар телевизион ва радиои Салом фаъолият мекунанд, ба онҳо низ бурбориҳоро таманно дорем ва сипосгузорем ки ба тамошобинон ва шунавандагони радиои Салом беҳтарин барномаҳо, беҳтарин он чизое ки барои хушҳолӣ ҳастанд омода месозанд. Хуб, мо омода ҳастем? Шумо омода ҳастед? Саркадан гир накун мегӯям. Мо омода ҳастем ва пас аз якчанд лаҳза барномаи як ба якро бо шумоён оғоз менамоем. Рафтем.